маросими ҷанозаи худои шариф донишманди шинохтаи тоҷик зуҳри душанбеи 3 октябр дар масҷиди марказии душанбе бо имомати саид мукаррам абдулқодирзода раиси маркази исломии тоҷикистон баргузор шуд. худои шариф шоми якшанбеи 29 октябр дар манзилаш дар шаҳри душанбе дар синни 80-солагӣ аз олам чашм пӯшид. дар маросими дигаре дар манзили истиқоматиаш шогирдон ва аҳли илму фарҳанг аз ӯ донишманди камназири адабиётшиносии тоҷик ном бурданд. худои шарипов идомадиҳандаи кори аввалин гурӯҳи олимони адабиётшиноси тоҷик, давомдиҳандаи кори профессор шарифҷон ҳусейнзода, абдулғани мирзоев, носирҷон масумӣ, воҳид асрорӣ, соҳиб табаров, яъне насли дуюми баъди инҳо ба ҳисоб мерафтанд. ва анъанаи неке ки аз инҳо доштанд ин буд ки адабиёти классик, пайванди адабиёти классикиро ба адабиёти муосири тоҷик меомӯхтанд, дарк мекарданд ва мегуфтанд. худои шариф ба унвони яке аз бунёдгузорони нақди адабии илмии тоҷик номбар шуд. ӯ ҳамчунин дар солҳои ахир дар таҳқиқи достонҳои шоҳномаи фирдавсӣ саҳми ҷиддӣ гузоштанд ва дар зимн китоби шоҳнома ва шеъри замони фирдавсиро дар солҳои ахир таълиф карда ба нашр расонида буд. яке аз асарҳои мондагори на танҳо дар адабиётшиносии тоҷик, балки дар адабиётшиносии қаламрови форсизабонон маҳсуб мегардад ва эътироф гардидааст. яке аз хадамоти дигари устод худои шарифов дар он аст ки устод илми адабиётшиносии тоҷикро дар инглистон, дар амрико, дар ирону афғонистон ва дигар мамолики шарқу ғарб муаррифӣ кардаанд. худои шариф дар адабиётшиносии тоҷик ва таҳқиқи таърихи адабиёти тоҷик яке аз чеҳраҳои меҳварӣ номбар мешавад. ӯ дар илми адабиётшиносӣ ва нақди адабӣ бештар аз 30 китоб ва маҷмӯаи зиёди мақолаҳои илмӣ таълиф ва нашр кардааст. ва ҳамчунин дар тарбияи кадрҳои филологӣ хеле саҳми бузург гузоштаам. беш аз 40 ҷӯяндагон ё равандагони роҳи илмро ба мурод расонидаанд, яъне ба дараҷаҳои доктори илми филология ва номзади илми филология расонидаанд. аз шахси худои шариф ба сифати устоду дӯсти вафодор ва роҳнамо тавсиф шуд. ҳамкорону ҳамсолон аз тамкину таҳаммул ва қаноати ӯ ёд оварданд. худои шарифиш ҳамчунин нақши падарро дар хонадонашон иҷро мекарданд. додару хоҳарҳое ки монда буданд, сағир монда буданд, онҳоро калон карданд, хононданд, ба воя расонданд. духтарҳои амак, писарҳои амак ва дигарҳоро мисли ҳамин номашон, шабеҳ ба номашон воқеан инсони шариф буданд. худои шариф худои шариф барандаи чандин ҷоизаҳои илмии дохиливу байналмилалӣ буданд. эҷодиёти бо арзиши ӯ аз қабили балоғат ва суханварӣ, каломи бадеҳ, савти аҷам, рози ҷаҳон, шеър ва шоир, озурдагон ва умедворон, назарияи наср, шоҳнома ва шеъри замони фирдавсӣ дар тоҷикистон, эрон, афғонистон ва дигар кишварҳо баҳои баланд гирифта, теъдоде аз китобҳояш дар хориҷ аз кишвар ба чоп расидааст.